салом алайкум, хуш омада ба канали Ройгон. Ава нои ман Қурбоналӣ. Нафарое ки рӯзи 10-12 2024 сафар мекунанд аз автовокзали Котельники автобусои Тоҷикистон худаш имрӯз хизматрасонӣ мекунад. Ҳама омада автобус Тоҷикистон аст? Шиштаи? Ҳама ҷо дорем? Ягон кас аз шумо суми зиёдтӣ, ягон дағалӣ кардаги боша, гап занен. И ягон ҷой мисол чизиш таърифаш нест. Автобуси мушкили худша дора, мешкана, мемона раҳда, я баллонаш мекафа. Бояд аз ин чизо шумо пешакӣ хабардор бошед ва шумо дар ин чӣ бояд тайёр бошед. Кӯдакои майда, мисол я фақат ман гап задам ки кӯдако мисол раҳда мушкилӣ мешавад, мисол азоб мекашанд, гуфт аз сабаби шароит надоштан мисол кӯдакома бурдесам. баъзе нафарҳое ҳастанд ки ҳамин чизоро намефаҳманд, яъне мегӯянд барои фоидаи худшон кадоме пеш омад хуш омад свор карда штоби фоидаро дар кисашон бизананд роӣ кунанд. Но ки пеш аз оне ки фоида мегирад ҳар ята и ман гап мезанам ки автобус мушкили худша дора, яъне раҳда азоби худша дора. Границаҳо даози отпечатка палец гирифтестанд, мере дар граница як сутка местен, якта отпечатка мегиранд. Баъзеҳо буданд ки навистанд ки ака мо 1 сутка истодем, баъзеҳо буданд навистанд ки 12 соат истодем, баъзеҳо буданд ки 4 соат истодем. Ҳама Қазоқистонда 200-300 рубли барои багажо, яъне рентген платни меган ҷамъ мекунанд. ия таможни контрол ҷамъ мекунанд, яъне ия ягон каси шофёрҳо ҷамъ намекунанд дар кисашон бизананд. Таможни контрол ҷамъ мекунад. ҳамат ё метед ё ки вообще ягонтат натин. Я одаме ки надора маҷбурш накунен, бифурӯед сумката биги бимон, саг мия проверка мекуна, бо бор кунен далиш мерен. Узбекистонда лента мегзаронен сумкотона. Нафарое ки бе документен, ба баъзе нафарое навистанд ки ҳама 5000 ҷамъ мекунад, ҳама ҷамъ намекунад. И ҳамун нафарое ки документ надора, фақат документ надошта бошӣ, ҳамун одамо да кассатсия дора, тамом. Документ дори, ягон кас да ягон суми зиёдтӣ наметӣ, фақат барои сумка дар таможни контрол Қазоқистон додӣ, сум метӣ, надодӣ, значит дигароро ҳам ки надодам ба қатори дигароро ягон сум наметӣ. Нафарҳои печати фаршивӣ доред, дар 5000 дохил намешавад. Печати фаршивӣ Қазоқистон худаш мегирад. Паспортни контрол ҳамун вақте ки мере печат мезанад, дар ҳамун ҷа худаш ҳисоб мекунад сари печат. ҳамуха печат бисёр боша, ҳамуха суми зиёд ҳам мегирад. аз ин чизо бояд бохабар бошед. пеш аз оне ки шумо сум метен, аз ин ҷа мере суми кам наметен. 12000 билет харидаген, ҳар як кадом бояд аз ин чизо бохабар бошед. мумкин ки маъқулот намешавад, мефурӯед, пулта возврат мекунӣ, самолёт мегирӣ, шароити самолёт дошта бошӣ, билетҳои самолёт ҳам кассо аста, менависем, метиҳем. барои бисёр шикоятҳо мешавад, бисёр жалбо мешавад. ҳама ҳамин видеоро ман мекунам. гап мезанам ягон та ҳамин хели одаморо мисол шумо мебинед ки худша нишон метавад, нишон наметавад, фақат номеро мондагӣ аст, занг мезанен, мебинед, но худша намебинед ки аст. ман нишон метавам ба кадом хотир ки шумо яъне хабардор бошед аз ин мушкилиҳо, бо як кас дигара мерасонед. ягон ҷои маҷбуриш нест, ягон кас шуморо маҷбур намекунад. бояд хабардор бошӣ, ба дили пур меравед. автобусҳо пересадка мешавад, сабабҳои техникӣ шиддат мекунад, автобуси дигариш мебияд мегирад. ҳама розиен автобусон, тоза озода, байни хитон ҷанг ҷанҷол накунед. автобусҳои пешрафтагӣ ҳама вақт тоҷик ба тоҷик ҷанг мекунед, яъне барои ҷо, барои нос, барои арақхӯрӣ, барои пивохӯрӣ накунед. кӯдакако ҳастанд, ҳама апа хоҳар дора, зан дора, модар дора. дар ҳамин автобуси шумо мисол дидед ки апа хоҳарҳо ҳастанд. ҳамин 4 сутка худову расул бугӯ як бор дар ҳаётат бирас, баъд чӣ коре мекунӣ бикӣ дар ҳамин хона. озодӣ ай дар хона дигар чӣ коре мефорад бикӯ. ҳама дар роҳи сафед паноҳи ҳамат ба худо.